Салом алейкум, акай Субҳон, сози тинҷӣ? Ина, бародар, чи доставка то омад, расид. Намон шаҳри Москва, дар аэропорти Внукова гирифтам. А 53. Хоб, гап нест, бародар, ҳамаш омад, расид. Сифатшам чёткий, ягон дард надошта, ҳамаш нав, қилиғи бисёр. Инаиш с 10-аш ку, с 10-ша мебинем. Ина с 10-шам омад, расид, братан. Иша мебинем, куши гапа ижда бу. Ишам омад, расид. Раҳмат калон, акай Субҳон, зинда бошӣ. Ина, бачаҳо, ами акай Субҳон любое время телефон бигирем, ба любой ҷо доставка мекунад.